барномаро идома медиҳем. бо мақсади пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ дар байни ноболиғону ҷавонон кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд мунтазам чорабиниҳои таъсиррасонанда мегузаронанд. назорати гаштугузори ноболиғон дар ҷойҳои манъшуда ва вақту соати муқаррар гардида тавассути рейдҳо ва тарбияи ҳуқуқии ҷавонон тавассути суҳбату мулоқот. гузориши навбатӣ дар ин хусус маълумот медиҳад. чорабинии мақсадноки кормандони хадамоти пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғону ҷавонони мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров вобаста ба ташрифи ноболиғон ба марказҳои дилхушӣ, толорҳои букмекерӣ, бозиҳои компютерӣ ё ин ки хизматрасониҳои интернетӣ гузаронида шуд. ёдрас менамоем ки дар асоси Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд тағйирот ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ворид шудааст ки баъди соати 18 қарор доштани ноболиғонро дар ин гуна нуқтаҳо манъ менамояд. яъне чунин амал ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ буда ҳам соҳибкор ва ҳам падару модари ноболиғро ҷавобгарии маъмурӣ таҳдид мекунад. милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар самти мазкур бо гузаронидани рейди мақсаднок дар ҳудуди шаҳраки Бобоҷон Ғафуров ҷамоатҳои Исфисору Унҷи 7 далели ташрифи ноболиғонро ба маркази компютерӣ ва толори саққобозӣ муайян намуда бо моддаи 90 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ нисбати волидайни ноболиғон протокол тартиб доданд. ноболиғон хонандагони мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6, 32 ва 57 ҳамин ноҳия мебошанд. ин нафарон аз 3 маркази пешбурди бозиҳои компютерӣ ва 4 толори саққобозӣ берун оварда шуданд ки дар муҳити нобоб ҳузур дошта дилхушӣ мекарданд. ҳамчунин нисбати 1 нафар соҳибкор ки дар маркази савдои Кавсар толори саққобозӣ ташкил намудааст барои роҳ додани ноболиғон дар асоси моддаи 617 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ протокол тартиб дода шудааст. тавре аз наворҳо аён аст ин ҳамон муҳитест ки ноболиғон қарор доштаву дилхушӣ мекарданд. масъулини кор бо ноболиғони шуъбаи милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар баробари таъсиррасонии ҳуқуқӣ соҳибони толорҳо ва падару модари ноболиғонро расман таъкид ва барои минбаъд роҳ надодан ба чунин ҳуқуқвайронкуниҳо огоҳониданд. аз ҷумла волидайн вазифадор шуданд ки ӯҳдадорӣ дар доираи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд мустаҳкам гардидаро иҷро намуда интизом ва гаштугузори фарзандонро таҳти назорати доимӣ қарор диҳанд. илова бар ин зимни рейд бо зиёда аз 15 ноболиғ суҳбати профилактикӣ анҷом дода шудааст. хадамоти кор бо ноболиғони мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷиҳати ҷилавгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ аз ҷониби ноболиғон баргузории ҳамин гуна рейдҳоро дар дигар минтақаҳои ноҳия ба нақша гирифтааст. ширкати фаъолона дар ҳаёти сиёсӣ ва ҷамъиятӣ мавзӯи меҳварии суҳбати намояндаи мақомоти корҳои дохилӣ бо донишҷӯёни донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии Тоҷикистон ва донишкадаи политехникӣ ба номи Муҳаммад Осимӣ дар шаҳри Хуҷандро ташкил дод. ин ду вохӯрии тарбиявӣ бо иштироки сардори хадамоти пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд полковники милитсия Саидзода Баҳром Раҷабалӣ доир гашт. атрофи ҳаёту фаъолияти ҷавонон, риоя ва эҳтироми меъёрҳои қонунгузорӣ, аз даст надодани зиракии сиёсӣ, пешгирии шомилшавӣ ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро, ширкати фаъолона дар ҳаёти сиёсӣ, аз ҷумла маъракаҳои интихоботӣ бо донишҷӯён суҳбати озод ҷараён гирифт. ҳамчунин оиди вазъи ҷиноят содиркунӣ дар байни ноболиғону ҷавонон бо мисолҳои воқеӣ ба донишҷӯён маълумот дода шуд. зимни вохӯрӣ филми мустанади Марди роҳ ки пиромони давраи ҷанги шаҳрвандӣ ва хизматҳои арзандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар барқарорсозии сулҳу осоиштагӣ ва расидан ба зиндагии арзанда дар Тоҷикистон иттилоъ медод намоиш дода шуд. ҳадафи чорабинии тарбиявӣ маърифатӣ, ҳидоят намудани ҷавонон ба роҳи рост ва тарбияи онҳо дар рӯҳияи ватандӯстӣ мебошад.